Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Имрӯз 22 июл, яъне ки группае ки мебинед, дар ду мошин рафта омадан. Рӯзи 20-ум рафтан, аввал ахир парвардигор, соати 2-и рӯзо айҷаб рафтан. Айсино соати 11-и шавай ман съёмка ш дорум рӯзи 22-ум. Яъне ширкати акай Ғуломҷон, ки ман съёмка мекунам, ҳамин бародаро ҳастанд. Ма чикор карда истодам, бародар? Реклама ин ҳами деҳқонӣ карда истодам. Акай Ғуломҷонш, ҳами акаҷон, гап зан, худ ягон чи. Салом алайкум, бародаро, мардум муҳоҷир, умедворам, ҳаматон созем. Бародаро, ина рейси навбатимона ба анҷом расондем. Рӯзи 20-ум рафта будем, бародаро, хатиб ирӯз 22, 11-и бега шид шав. Алҳамдулилла, ҳамамон гузашта омадем. Мисол, бисёр бачаҳо, бародаро, менависанд, ки хавотиран, е бига бирем, мегардонанд, уси иси, ё ки кадомиш патент дора, кадомиш надора, кадомиш частный. Ҳама гузашта омаде саки не ки и рейс монда, ҳама ҳуҷҷатдор буд, ягон кас беҳуҷҷат набуд, ҳама патентдор, ягон ҷода проблема нашида. Мақсад, одамое ки бепатентам, частный работа, рафту гузашта омадасиянд. Ина, бародаро, ба шоҳиди шумо, ина истодагиянд. Занҳорам қатито будан? О, не, акси мо дидим да, бароям хотир пурсидам. Бародаро, шумо ҳамин ширкат розие, соқ саломат рафта омадӣ? Яъне ки чизе ки мо дар экран диде гуфта будем, дар наворо диде, ҳамин чиз буда ё ки бо ба ҷое мегира пас экран? Дим сура рафта омесам, шулу рамон ягон ҷо доли китф заги нест. Худованд дарда набини. Группа қати айоҷираин қати бале бале шинос шидем, ина тоиҷара расидем. Алло бар. Саломатӣ боша, бо пешам ҳаракат мекунем. Бачо, ҳаракат кунем, ягон ҷода кир намерем. Бачо, бачо, бовария корту бун мешавад. Ҳам як гапе ки насиби об донад кандаши депортация мекунанд ба он, ба худованда, барои ки ба бачата гарантия вуҷуд надора. Ну, алҳамдулилло, ҳами рафта омада истодем, то ҳола мушкил нашуда ама. Ман пеша рафтан рейс маҳкам қардам, оҷираим да телефон кардам, ту чико кунам? Гуфт ки ака, куҷое мерай, намерай, биё, уҷа ягон чӣ надорам. Ман оҷираима Мерай, меой. Ром қатъиян рафт. Неки ҳамаш ба гуфт, чи худшон мешавад, чӣ хеле ки ҳаст, ҳамун ши. Бале, суми зиёдтӣ намегиранд, ё? Нарх ҳамун нархи маслиҳатӣ. Дар телефон чизе ки гап ҷуда боша. Мақсад, я 10 мебара, иша 15 мебара, чизе бам телефон кути ҳамута. Дар отели уҷа бите, иҷа бите, дар палатка бите, мисол. Не, чизе ки мисол мегам, яка мисол 16 000 мегам, 16 000 ҳама ки гуфти. Поезд мо дар дуруша ҳам Қазоқистон да, мисол, бачаҳо ягон проблема дора, парчи дора, ягон усиси, хайр, расход мешава. Дар Қазоқо агар атак ҳама ягон билет милет ҳамаш дар дуруша, бародаро. Худованд хайр сия, саломат бошед. 22 июл бародаро рафтан, соқ саломат омадан. Саломат бошед, Алло баракатон тия, раҳмат барои дастгиритон. Видеоро паҳн кунед. Ширкати акаи Ғуломҷон дар хизмати шумо. Бародаро, хуш омадед, шабои нағз. Майли, амакҷон, саломат бошед, паноҳакат ба Худо. Акаи Ғуломҷон, Худо хайр тия. Майли ҷон, майли ҷон.